Ассалому алайкум, бародари ҷон, садои хубе, саломатитон хубай? Ай ҳаматон хоҳиш илтимос мекунем подписатся ва лайка биҷиқем. Бародари ҷон, имрӯз 15 июн соат 6:28 саҳар ба вақти Москва ва 8:28 ба вақти Тоҷикистон саҳар. Бародари ҷон, курси имрӯзаи мо дар программаи Convert Plus. Медонед ки Convert Plus просто курса нишон медиҳад. Курси имрӯза 1886 сомон ва доллар бошад 17.13, евро бошад 16.41. Бародарои ҷон, ки бошен дар банкҳои Тоҷикистон имрӯз курси тоҷикии мо, яъне 1000 рубл, ҳамаи хеле ки шумо медонед, ҳамаи банкҳои Тоҷикистон, Бонки Миллӣ ва дигар банкҳои Тоҷикистони мо имрӯз курси 177 ва Бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 172 ва Бонки Душанбе Сити 1000 рубл 177, Бонки Эсхата 1000 рубл 177, Алифбонк 1000 рубл 177, Сутаминбонк 1000 рубл 177. Бародарои ҷон, хеле ки мебинед, курси имрӯзаи мо 1000 рубл 177 сомон ва подписатсияро фаромӯш накунед.